Ассалому алайкум тамошобинони азизи YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи чоршанбе қарор дорем дар чоршанбе бозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликӯл. Дар ин видео навор кардем ғуноҷинои буғузи қисир, буқо барои бастан, буқачаҳо, моли майда, гӯсфандои барадор барои тоқа, қушқоро, гӯсфанда барои мол кардан, бузои очобача ҳамаша навор кардем. Говҳои гӯсаладор, гови соз даромадагӣ набудааст. Имрӯз сёмка кардан натонистем. Иншоалло бозорҳои оянда навор мекунем. Нархи кунҷора 4 сомону 90 дирам. Бо як намуди дигар шуда 5 сомону 20 дирам. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавен, якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. Саломат бошен, сарбаланд бошен. Савдо шид сетта буқа. На буқаи сия 7200 сомонӣ савдо шид. Оу! Най деюм шай. Иш 100 сомушкам 7000 савдо шидай. 66900 сомонӣ савдо шидагай. Буқо барои бастан. Иш боша 6800 савдо шидагай. 6800. Тародашам созай. Надата ғуноҷину якта буқача. И якум шай 4000 бо савдо мешавад. Шам ғуноҷинаи зард 3000 савдо мешавад. 3500 савдо мешавад. Иш буқача. Ира чанд гуфтем? 2800 мега бо савдо мешавад. Бозор ягон чиқад? 2.5. 2500 дира кадагай. И ғуноҷини калона чи? 3500 бозор карда истай. Ҳозирашта додагиш нест. Иша 3000 карда истай. Ишам ғуноҷин. Уна савдо шида истай буқача. Буқачаи средняй 4010 сомон. Ҳозир карда истан додагиш нест. Ҳозирашта кашокаш доранд. 4010 сомонӣ. Нархи буқачаҳо савдо шида истай. Ҳар душа якҷоя 7000 мега ҷои пулгириша. 6700 ҳар душа якҷоя карда истай. Ҳар душаам буқачаай. 6700 ҳар душа якҷоя карда истай. 7000 ҷои пулгириш мега. Най дуташ. Ира 4000 пурсида истай. Ира 3800 яъни сияҳа. На ғуноҷин қисир ая? ғуноҷини қисир 5000 мега. Дута ғуноҷин будааст. 5000 бо савдо мешаванд. Най диим ша. Ишам қисир. Ишам қисир ай. Иш буғуз чанд моҳа? 4-5 моҳа буғуз. Чанди кадан бозор? 4000. 4 сомӣ пурсида истай бозор. Ҳозирашта додагиш нест. На ғуноҷин гусола ғуноҷинай 2800 мега бо савдо мешавад. Бозор то 2500 кадагиад. Баландиш. Айвайда камтарам карда истанд. ғуноҷинча. На ғуноҷин. Ғуноҷини бюджетни 2500 савдо мешавад. Буқача чи? Ишам ғуноҷинай. Ира чанд гуфтӣ? 2300 савдо мешавад. Бозор нарх кард?
Habdayni maydaша 1750 ира 2000 сомон бозор карда истай ҳозир ашта. Savdo shudesta ditta gusolacha. این مایداشا 1700 بزرگ کرده است. غنوجین ای. ایش بقچه بوده وافشون. ایش بقچه ای. ایره چند کدام؟ ندیده سیندار. دورا چیکار میکنم؟ پاس دیوار 2700 ایره کرده است. شه 17. بچه‌ها 2700 کرده است. یا بیاور که اون غنوجین سعودی شده است 4000 مگا سعودی میشود بزرگ 3100 سوم 3200 سوم کرده است وزیرش ده من صاحبش براتنه دتا بوقچا حکسچای کویم اردشام بوقچای اردشا 7000 مگا با سعودی میشده است 6200 сомонӣ бузург карда истад. Ҳар душа якҷоя. Бачаҳои майда ине ки. На буқа барои бастан. Нарша 9500 мега бо савдо мешавад. Бузург то 85 карда истад. 8500. Қай средний 6500 нархш бозор 5200 карда истад. Озирашта додагиш не. На буқа барои бастан. Чанд пулаи? 7600. 7600. Ай охбой мешава. Савдо мешава. Аяка илҳома. Бозор чанд ка? Бозор 6250. 6250. Уна савдо шид буқа барои бастан. 7900 сомонӣ савдо шид. Хароби бад нест. Состояниш нормал не, бо фарби мешава. 7900 сомонӣ савдо шида. И 79 дуюм бор савдо шидаги будаст, дуюм караташ. Якум карата 7500 савдо шидаги будаст, якум караташ. Соҳибиш мана бародаро. Касе мешиноса якта лайк. Аспи мода нархш 8000 мега бо савдо мешава ягонта зоидаги набуда. Чанд солай ба? 3 сола. Бозор чанд када истай? Бозор уҷада 6 якшанбе да? Ҷа рӯзи якшанбе бозори Ишбекда 6000 кардаги будааст, додагиш нест. Иҷашта ози да иҷа конкретно нарх кардаги нест озирашта. Ана қушқорои чиваланг шохдор. Чоре? Чори будааст. 1350 сомония, ина якташ 1000 сомай. Шишак чай 1000. Ами шишак буда, ира 1000 сом мега. Нош 1350. Бозор чанди када истай бозор? 1100. 1100 соми бозор пурсида истай, озирашта додагиш нест. Савдо шуд гусфанди баррадор 1300 сом қати бараш савдо шид. Учаш пиртарай. Барои фурӯш гирифт, барои мол кардан не. Гусфанди тусоқ якум бача партуфтаги будааст. Зоидаги амес партуфтаги нобуд шидаги бачаш 1600 сом бозор карда истай. Моли ёшай барои мол кардан созай. یا بیره لازش کرده یا خودش میدونه توکلش به خدا کلا بگی اینا ما 13300 یگان چی نه برو 650 сомони майдош калонош 800 сом якта калон буда инаиш 800 сомай савдо мешавад чанди карда истай бузург Bozor 5 karda istay. 500 соми карда истай бузург
500 сомӣ пурсидаиста калонош. Калонша чанд кард? Калонша? 700 сомон калонша кардаиста бузор. На барои калон алафхӯр 1000 сомӣ меган савдо мешавад. Ин дута калон, сета калонша 1000 сомӣ, сета сиара бузорам ҳозирашта конкретно нарх кардагӣ нест. Як бача. На иш якта бача дора, зои оча бача, иш дугоник дора. Чанда дугоник дор? 2000 оча бачаҳо савдо мешавад. Иш 1700. Бозор чанд кард? Ҳар душа якҷоя 2600 сум. Ҳар ду зои оча бачаро якҷоя кардаистанд. 2600 сомона. Якташ дугоник дора, якташ якта бача дора.